ясмин ал-нимр ягона зан дар осиёи марказист ки бо бадансозӣ ё бодибилдинги ҳирфаӣ машғул аст. вай қаҳрамони се каратаи ҷаҳон дар ин ришта аст. Если честно, к этому нужно идти много лет. Росташро гӯям, барои ин кор солҳои зиёд лозим аст. Дар 1 ё 2 сол сохтани бадан номумкин аст. худи ман 10 сол мешавад ки бо бадансозӣ машғулам. илова бар ин, аз пауэрлифтинг ё вазнбардорӣ ҳам замина доштам. наздиконаш интизор доштанд ки ясмин табиб мешавад, вале баъди хатми омӯзиш дар риштаҳои робитаҳои байналмилалӣ ва молия ӯро ба варзиш меорад. С маминой стороны все врачи, все хирурги, и все хотели, чтобы я тоже была врачом. хешонам аз тарафи модарӣ ҳама табиб ва ҷарроҳанд. ҳама мехостанд ки ман ҳам табиб шавам, вале ман роҳи худро интихоб кардам. ин нави варзиш дар ҷаҳон хеле сербинанда ва машҳур аст. ман мехоҳам он дар тоҷикистон ҳам машҳур шавад, то бачаҳо ва духтарони зиёд ба он машғул шаванд. олим парпиев, мураббии ясмин, мегӯяд, замоне ки онҳо тамринро шурӯъ карданд, назари ҷомеа ба ин нави варзиш чандон хуб набуд. албатта нафароне ҳастанд ки зидди инанд, бе онҳо намешавад. баъзе нафарон назди ман омада мепурсанд ки акай олим, чаро шумо духтаронро бо либоси таҳпӯш ба сана мебароред? ин варзиш аст, кори ман аст. ҳанӯз соли 2021 вақте ки мо нав корро сар кардем, назарҳои манфӣ зиёд буданд. ҳатто дар соли 2022 вақте мо ба мусобиқаҳо мерафтем, шарҳҳои манфӣ буд, албатта танҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, вале аз ҷониби дӯстону наздикон ва аз кумита фақат дастгирӣ медидам. хушбахтона ҳоло ҳама назарҳо мусбат аст. ин хело хурсандиовар аст. вале ба назари қаҳрамони мо ҳанӯз ҳам мушкилиҳое ҳастанд ки монеи рушди бадансозӣ дар тоҷикистонанд. ба назари ман дар тоҷикистон дастгирии дастаҷамъӣ мушоҳида намешавад. аз ҷумла барои бадансозӣ мо дар ҳақиқат ҷавонони боистеъдоде дорем ки метавонанд натиҷаи хуб нишон диҳанд, аммо барои ин навъи варзиш сармоягузорӣ лозим аст. ясмин то расидан ба унвони қаҳрамонӣ аз ҳисоби худ ба мусобиқаҳо рафтааст. ӯ баъди аввалин мусобиқа тасмим мегирад ки ба кораш хотима диҳад. баъд аз нахустин мусобиқа ки дар шаҳри Тошкент баргузор шуд, ман гуфтам ки ин аввалин ва охирин баромади ман аст. ман дигар намехоҳам ин ҳамаро дубора таҷриба кунам. вале тахминан пас аз 7-8 моҳ мусобиқаи қаҳрамонии Осиё шуд. иштирок карда медалҳои тиллою нуқра гирифтам ва ҳамин тавр дигар давом додам. ҳоло ӯ байни зиндагии шахсӣ ва варзиш дуввумиро интихоб кардааст. ба ақидааш гурги ошиқ дигар наметавонад саёд бошад. ман дар бораи баҳс кардан фикр накардам. бисёриҳо мегӯянд, чаро боз мехоҳӣ идома диҳӣ? вақти он расидааст ки дигар давом надиҳӣ. ту унвонҳоеро ки мебоист ба даст орӣ, аллакай соҳиб гаштаӣ. вале ман фикр мекунам ки мо танҳо нав оғоз кардем. ясмин дар ҳоле тасмим гирифтааст бадансозиро рушд диҳад ки ҷомеаи тоҷикистон аксаран мазҳабиву суннатгароанд ва ба иштироки духтарон дар ин гуна риштаҳо назари нек надоранд.